салом алейкум бародарои азиз, ман дар ин дарс мехоҳам се тарзи ба папка паролгузориро ба шумо ёд диҳам. Хуб, тарзи якумаш бо воситаи архиватсия кардан мебошад. Мана мисол папкаро месозем. Папкаро месозем. Папкаро ки сохтем хеле дарнашанда. Дар ин папка маълумотҳо бисёр, папкаҳо бисёр, ҳама чӣ будеги ҳеҷ хеле фарқ надорад чӣ ки дорад. Хулас, ин добавить в архив мекунем. Добавить в архив. Установить парола инҷа наменем. Установить парола пахш мекунем. Инҷа парол менависем 1 2 3. Ҳам парол боло нависагара буд, инҷа такрор менависем 1 2 3. Шифрование имени файлов менем ҳатман галочка монед, ба ин намешавад. Окей. Окей. Уже и архивация шуд. Ин аслашай мани паролдораш. Мана паролдор. Аслаш хоҳед удалид мекунем, хоҳед ягон ҷо мемонед меистад. Мана мекушоите парол мегӯд. 1 2 3 паролаш. Окей, мана кушода шуд. Мекушодарончан бай папку аян. Хуб, мана агар паролча хато занем, қабул намекунад. Ошибка. Указан неверный парол. И роҳи якуми ба папка паролмонӣ буд. Хуб, роҳи дуюмаш бо воситаи программаи Password Project USB. این پروگرام بهت پروگرام خوبه. پروگرام را در اینترنت 1 مگابایت یا کلان است اسکچات کرده تا کامپیوترتون استفاده کنید. خوب، بعد پاپکایی که ساختم من اینجا در منیو کانتکستشانده من значок پروگرام уже میبره. من lock with password protect USB. اینی که پخش کردید من اینجا پرول میگود 1 2 3 1 2 3. Mana уже lock fold пахш мекунед, паролаш мебурад. Mana уже папкара парол монд. Mana пахш мекунед бо парол мепурсад вақте бар хотир даромада доран шидан 1 2 3. Окей. Mana кушода шуд. Медроид информация дарнаш мебинед. Хуб, баъди кушодан ин боз сразу автоматически худаш маҳкам намешавад, бо худтон маҳкамаш мекунед ина. Mana уже 1 2 3 1 2 3. Хуб, ин дуюм роҳи ба папка парол мондан буд. Сеюм роҳаш бо воситаи командная строка ихтӣ мешавад. Мана мисол папкаро месозем. Папкаро ки сохтем, дарунаш медроем. ёки на балки даруни даромадан. Барои хотири ҳамин папкаро скрит кардан, аввал якта текстовый документ месозем. Ин текстовый документ mana открыть мекунем. Якта текста ола менависавед мекунем. Ин текста да канали телеграма мемонам. Я ҳамин канали худам да телеграм дорам, програм стейджике. ҳамуҷ медоред ин текстче да ҳамуҷа дастрас кардан метунед. Хуб, ҳангоме ки ин текст нависем, ман ин сатраш сатри паролай. Мана мисол 1 2 3 паролаш сохраниташ мекунем ина. Сохранить как. Инҷа рабочий стол, десктоп, фарқ надорад дар куҷои сохраниташ мекунед. Дар куҷои сохраниташ мекунед ки папкаи скрит мекарди, папкаи код мемондагӣ дар ҳамон ҷо мебурояд. Ман ин менависем ки bat англиси қати. Bat менависем. И баъди нуқта ҳатман bat менависем ки кодировкаш тағйир ёбад, сохраният. Мана текстовый документ буромад. Маниш метавонем удалид кунем. ҳангоми вай кода нависта дар дарини ба кодировкаи бад сохранит кардем, мен дубор мекушоем. Дубор мишки дар болош пахш кунед, папкаи приват кушода мешавад. Мана папкаи приват созда худаш сохта ин папкаи привата. Хуб, ҳамаи информация шумо метавонед дар дарини папкаи приват партоед. Мана ин папка ҳамаш дарини папкаи приват мепартоед. ин як бор дига мекушоем. Mana як бор дигар кушодида y англисия менависед. Мани командная строка enter пахш мекунед. Папки приват гум шуд. Анка бар хотир бо папки приват кушода ман ин дубор пахш мекунед, меброяд. Уже дар инҷ password гуфтаги код зидан дар кора y не кода. Мисол 1 2 3 enter. Mana папки приват бо пайдо шуд. Папки приват ки буромад дарнаш медорад ҳамон информация ҳай. Бо бір хотир нест скритиш кардан. Мана y бо пахш мекунед, гум мешавад ҳамон папки приват. Хуб, ҳангоми парол нотуғри задан қабул намекунад. Mana кушода намешавад папки приват.
намеёфташ. 1 2 3 шумо метавонед кушоед чизои скриптитона ё ки чизои шахсиро ҳамаша дар даруни ҳамин партоед манахикара. баъд ин нови ин қатъи яъне командная строка қатъи ҳамаша маҳкам мекунед. Y пахш мекунед, маҳкам мешавад. хуб ин ба дарси кӯтоҳи мо дар бораи паромонии папка. бародаро ҳамин сайти моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, тугмаи зангуларо пахш кунед. мо худо хоҳад чизои нав ба нав барои шумо мепартоем ва ба ёру дӯстонатон равона кунед.